таъмини амнияти озуқаворӣ ва дастрасӣ ба ғизои хушсифат яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Бо мақсади амалӣ гардидани ин ҳадафи афзалиятнок, ҳукумати мамлакат то имрӯз тадбирҳои зиёдеро рӯйдаст гирифта бобати анҷом додани онҳо нақшаву барномаҳои мушаххасро тарҳрезӣ ва дар ҳоли амалишавӣ қарор додааст. дар ин маврид метавон стратегияи паст кардани сатҳи камбизоатӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2003-2005, 2007-2009, 2010-2012, фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба амал баровардани ҳуқуқи истифодаи замин аз 22 июни соли 1998, фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳифз ва самараноку оқилона истифода намудани заминҳои корами обӣ аз 25 июли соли 2000, фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои иловагӣ оид ба аз нав ташкилдиҳӣ ва ислоҳоти ташкилотҳои кишоварзӣ аз 30 июни соли 2006, фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи истифодаи мақсадноки қитъаҳои замини назди аз 3 октябри соли 2011 ва дигар санадҳои муҳими марбути соҳаро ки бо назардошти вазъи иқтисодиву иҷтимоии мамлакат дар марҳилаҳои гуногун қабул гардиданд зикр намуд. чунин тадбирандешии ҳукумати мамлакат буд ки сатҳи камбизоатии аҳолӣ аз 83% соли 1999 ба 22.5% дар соли 2022 поён фаромад. яке аз тадбирҳои муҳиме ки дар ин давра ҳукумати мамлакат бо роҳбарии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳандозӣ намуд, ин дар ихтиёри кишоварзон вогузоштани истифодаи замин мебошад. хурсандиовар аст ки имрӯз аҳли заҳмат аз ин ғамхориҳои роҳбарияти давлату ҳукумат рӯҳи илҳоми тоза гирифта ҷиҳати таъмини амнияти озуқавории мамлакат заҳмат мекашанд. ноҳияи Лахш аз ҷумлаи ноҳияҳои аграрии Тоҷикистон аст ки бо обу иқлими мусоид барои рушди кишоварзӣ имкониятҳои зиёд дорад. сокинони ноҳия аз имкониятҳои мавҷуда истифода намуда кӯшиш менамоянд ки ҳар порча замини дар ихтиёр доштаро самаранок ба кор андозанд. бо мақсади ноил шудан ба ҳадафҳои худ ва таъмин намудани иҷрои дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби масъулини соҳаи кишоварзии ноҳия тибқи дурнамои сохтори кишти зироатҳои кишоварзӣ барои ҳосили соли 2023 дар бахши хуҷагоҳи ҷамоавӣ ва деҳқонии ноҳия дар майдони 4570 гектар гузарондани кишти баҳории зироатҳои кишоварзӣ пешбинӣ гардида аст ки аз ин 3200 гектараш кишти картошка мебошад. ба ҳолати 1 июли соли 2023 тибқи маълумоти оморӣ дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳия дар майдони 1339.4 гектар кишти зироатҳои ғалладонагӣ ва лӯбиёгӣ, дар майдони 26.6 гектар зироатҳои техникӣ, дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ дар майдони 5392.2 гектар кишти картошка ва дар майдони 214.5 гектар кишти сабзавот ва дар майдони 1392.8 гектар кишти зироатҳои хӯроки чорво гузаронида шудааст. дар ин давра боғпарони ноҳия дар майдони 15.5 гектар боғи нав бунёд ва дар майдони 8 гектар боғҳои кӯҳнаро аз нав барқарор намудаанд. дар ноҳияи Лахш кишти картошка назар ба дигар навъи маҳсулот бештар баромонда шудааст, чунки дар ин ҷо барои кишти картошка ва парвариши он обу иқлим хеле мусоид аст ва хоҷагидорон аз ин навъи маҳсулот ҳосили фаровон ба даст меоранд. 10 сотик замин дорем ҳаминҷа, ҳар сол картошка мешинонем ҳаминҷа. ҳосилаш мешавам я 4-5 тон мегирем. зиндагиро пеш мебарем. ҳамаша меҳнат мекунӣ, картошкаро ҳосила мегирӣ. тибқи омори масъулин аз ноҳияи Лахш дар як сол ба миқдори 100 000 тонна картошка ба бозорҳои ҷумҳурӣ содирот мешавад. масалан дар хоҷагии деҳқонии сурхоби ноҳияи Лахш ки дар маҷмӯъ 475 гектар замини киштшаванда дорад, имсол дар масоҳати 70 гектар заминҳои наздиҳавлигӣ, 70 гектар заминҳои хоҷагиҳои ёрирасони хусусӣ ва 240 гектар хоҷагиҳои деҳқонӣ картошка, дар 32 гектар гандум, дар 53 гектар хӯроки чорво, дар 4 гектар сабзавот кишт карда шудааст. имсол дар ҷамоат дар маҷмӯъ дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ дар майдони 470 гектар кишти зироатҳо гузаронида шудааст. аз он ҷумла 70 гектар дар заминҳои назди ҳавлигӣ, 70 гектар дар заминҳои ёрирасони президентӣ, 240 гектар дар хоҷагиҳои деҳқонӣ, 53 гектар захираи хӯроки чорво, 32 гектар гандум ва 5 гектар полезӣ кишт карда шудааст. дар ҳамин мавзеъе ки мо истодем дар дашти Сартало,
дар ҳоли ҳозир 65 гектар картошка киш карда шудааст ки картошка имрӯз як нашъунамои хуб дорад. ба ғайр аз кишти зироатҳои кишоварзӣ дар ҷамоати деҳот ба мардум ба чорводорӣ машғуланд ки барои захираи хӯроки чорво дар ҳоли ҳозир мардум қариб ки захираи хӯроки чорворо захира кардааст. худи чорво бошад ҳозир дар баландкӯҳҳо яъне ки дар айлоқҷойҳо мебошад. даромади асосии сокинон ҳам аз соҳаи кишоварзӣ яъне ки картошкаву боғдорӣ ва инчунин чорводорӣ мебошад. аз соҳаи чорводорӣ мардум фоидаи нағз ба даст меоранд, яъне ки дар бозорҳо ҳозир 1 кило қурут ба ҳисоби миёна 70-80 сомон, 1 кило равғани зард бошад қариб 100 сомонӣ мардум захирае ки барои худ мекунад зиёдатишро бо барода ба бозорҳо мефурӯшанд. кишоварзони ботаҷриба бо истифодаи заминҳои кишшаванда қаноат накарда, заминҳои бекорхобидаро низ марҳила ба марҳила ба заминҳои кишшаванда табдил медиҳанд. масалан дар ҳамин хоҷагӣ аз ҳисоби заминҳои бекорхобида имсол зиёда аз 15 гектар ба заминҳои кишшаванда баргардонида шуданд ки барои обёрии онҳо 6 адад пойгоҳҳои хурди обкашонӣ аз масофаи аз 3 то 7 километр васл гардиданд. ҳосили маҳсулоти кишоварзӣ дар ҳамин мавзеъе ки ҳозир мо қарор дорем, яъне ки заминҳое буданд ки аз гардиши кишоварзӣ бинобар сабаби санглоқ будан ва об набудан ҳамин заминҳоро мардум ба гардиши кишоварзӣ ворид карданд ки ҳосили хуб гирифтанд. яъне ки соли гузашта мо қариб ба ҳисоби миёна аз 500 то 650 центнери ҳосил рӯёндем. дар баробари кишту кор сокинони ноҳия ба чорводорӣ низ машғул мебошанд. онҳо аз ҳисоби рӯиши алафҳо дар заминҳои киштгардида барои чорво ғизои дуруст захира менамоянд ки фасли зимистонро чорвои мардум беталаф пушти сар мекунад. занбурии асалпарварӣ низ яке аз машғулиятҳои хоси сокинони ноҳияи Лахш маҳсуб мешавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста таъкид мекунанд ки бо назардошти вусъат гирифтани таҳримҳои иқтисодиву тиҷоратӣ, канда шудани занҷираҳои мавҷудаи таъминоти молу маҳсулот, коҳиш ёфтани истеҳсоли маҳсулот, нархи маводи ғизоӣ ба таври бесобиқа боло меравад. аз ин рӯ сокинони ҷумҳурӣ махсусан кишоварзонро зарур меояд ки барои 2 сол молу маҳсулот захира намоянд то дар вазъияти пешгӯинашавандаи ҷаҳони муосир аз мушкилоти норасоии маводи ғизоӣ танқисӣ накашанд. ин аст ки сокинони ноҳияи Лахш ба таври шабонарӯзӣ заҳмат мекашанд то дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми муносиб дошта бошанд.